Салом алайкум. Ҳаводорони аҳли гурӯҳи ангур ва боғ. Ман Эгамов Мақсуд, шаҳри Панҷакен. Акои Искандар, салом алайкум. Шумо 10 июни 2024 амин боғи мана, тарбузаи мана навор ба гирифта будед ва аз шумо хоҳиш кардам ки боз як навор кунед ба кадом ҳолат истодааст ин тарбузаи мо. Мана имрӯз 19 июни 2024 тарбузакои мо ба ҳамин ҳолат омада расиданд. Мана ана кун ҳама чизи зарурият барои ин тарбузо асосан ғизои беҳтарин ин мана пору аст. дар дарун ҷои як партофтагӣ ба ранги об нигоҳ кунед, кадом ҳолат ба зард уже заки ин поруи аст. барои тарбузаҳо ин ғизои беҳтарин. мана ин ғизо асосан барои бекилёнка коридагоҳо. Падкилёнка мо дигар чиз тайёр мекунем. Ваям аз пору имрӯз ман тайёр кардам. Просто вай бояд 24 соат истад. Ман пага навор ба гирифта бо мепартом ки вайч хеле истифода барем. тарбузо дар ҳолати хуб. мана намои беҳтарин дорад. дар авҷи мева имсол ҳаво ки баҳори камтарак салқинтар омад, мо камтарак дертар мемондем. дар таги палаки замин ҷиддӣ эътибор диҳед ки бояд анамихе тоза бошад, алафҳо набарояд. алафҳои бегониша зада кушта истед ки анамихе хушкия мехоҳад, таспад мақсад. дар ин тараф мо замино мо ки ноҳамвор ҳаст, дар он тарафаш чӣ кора наметонем, тарбуз кора наметонем, мо пиёз коридем. бо дар оби оянда мо бояд дар инҷо пору партоем. ин як навор буд аз тарбузҳои акаи Мақсуд.